ассалому алейкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар назди театри ҷавонон молодёжнида ҷойгир мебошад. Аз ин тараф сирк, дар ин ҷо театри ҷавонон, аз ин тараф кумитаи андоз, Султони Кабир ва роҳ ба сӯи 46 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага се хонага кардагиян бо масоҳати 70 метри квадратӣ плюс терраса дорад. Дӯстони азиз, ба ғайр аз ин масоҳат дар 18 ошёнаи бинои новостройка худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. Дӯстони гиромӣ, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шур мекунем. Дӯстони гиромӣ, дар ин ҷо даромадгоҳи хона бошад. роҳ раваст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра дар ин ҷо бошад. ҳоҷатхонаву ҳамом, ошхона, терраса ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхона, термикси 80 литра. ин бошад ҳамон. ва дар ин ҷо ошхона. дӯстони азиз, ошхона чӣ хеле ки мебинед, ҳам тиреза дорад, ҳам терраса дорад. хона бо барқу оби доимӣ таъмир мебошад. фишори обам баланд аст, отоплениям гузарондагӣ. тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад, тарафи кумитаи андозро. минтақаи беҳтарин мебошад дӯстони азиз, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад террасаи хона. дӯстони азиз, ва дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамаи 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.